Бори дигар дар хизмати шумо ҳастам, бинандагони азиз, ва салом мефиристам ба ҳамаи онҳое, ки ин лаҳзаҳо аз Озодӣ Видео ман, Шаҳлои Гулхоҷиро, тамошо дорам. Ва тавре агар шумо бинандаи доимии мо бошед, медонед, ки як соати пеш мо барномаи суҳбати худро, барномаи Навидро пешниҳоди шумо карда будем, аммо як 10-15 дақиқа пеш шумораи зиёди корбарон ба мо шикоят карданд, ки наметавонанд Навидро бубинанд, чун ин саҳифа вуҷуд надорад. Ва воқеан мо низ вақте вориди Ютуб шудем ва дар ҳайрат мондем, ки чун он наворе, ки мо сабт карда будем дар пахши мустақим, ба иттилоъ ғайб задааст. Мо ҳам ҳайрон ҳастем, ки чаро чунин шудааст, вале мо қарор додем, ки вақтро аз даст надиҳем ва ҳеҷ боки нест. Ман бори дигар омода ҳастам, ки барои шумо, бинандагони бениҳоят азизи мо, навиди бомдодиро ироа кунам ва хабарҳои тозатаринро бигӯям, чун медонам, ки шумо ташнаи дидан ва шунидани хабарҳои тоза аз Тоҷикистону ҷаҳон ҳастед. Хуб, бори дигар ёдовар мешавам, ки имрӯз 21 май аст, рӯзи сешанбе аст. Ва қабл аз он ки ман ба хабарҳо рӯ биёрам, чун ҳамеша аввал аз боду ҳаво мегӯям, ки боду ҳаво низ барои зиндагии мову шумо муҳим аст, нахуст шурӯъ мекунем аз Прага, ки дар ин ҷо ҳарчанд ҳоло ҳаво офтобист, вале пешгӯӣ мешавад, ки борони кӯтоҳмуддат борида, гармӣ то 19 дараҷа бирасад. Дар Москав ҳавои абрӣ пешбинӣ шудааст, ҳарорат рӯзона ба 24 дараҷа баробар хоҳад шуд. Дар Санкт Петербург низ ҳаво абрист ва 23 дараҷа гарм. Дар Душанбе имрӯз ҳаво софу офтобист ва рӯзона 31 дараҷа гарм мешавад. Ва оғоз мекунем бозам аз хабарҳои Душанбе. Имрӯз дар Душанбе раҳбарони хадамоти амнияти кишварҳои муштаракулманофеъ ё худ СНГ роҳҳои ҷилавгирӣ аз интиқоли ҷангҷӯён ба кишварҳои аъзои ин созмонро баррасӣ мекунанд. Хабаргузории Интерфакс аз Душанбе иттилоъ медиҳад, ки имрӯз дар пойтахти Тоҷикистон ҷаласаи Шӯрои раҳбарони ниҳодҳои амниятии СНГ роҳҳои беҳбуди ҷустуҷӯи байналмилалии террористону экстремистон ва муқовимат ба ақидаҳои исломии ифротӣ дар интернетро баррасӣ мекунанд. Ҳайати Русияро дар ин нишаст раиси Идораи федералии амнияти Русия ё худ ФСБ генерал Александр Борников раҳбарӣ менамояд. Раёсати ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ шӯруши маргбор дар зиндони ноҳияи Ваҳдатро қотеона маҳкум карда ва хостааст, сабабҳои ин ҳодисаро як комиссияи мустақил таҳқиқ кунад. Дар баёнияи расмӣ аз рӯзи 20 май, ки ҳизб ба расонаҳо фиристод, аъзои раёсат ҳукумати Тоҷикистонро масъули ошӯб ва онро натиҷаи сиёсатҳои нодурусти раҳбарияти кишвар номидааст. Ҳизби Наҳзат мақомоти Тоҷикистонро ба доман задани ихтилофоти мазҳабиву сиёсӣ ва ба якдигар душман кардани қишрҳои гуногуни ҷомеа номида ва гуфтааст, чунин амалкард ба ғайр аз чунин натиҷаҳо чизе дигар нахоҳад дошт. Мақомоти Тоҷикистон гуфтаанд, ки панҷ узви ДОИШ ошӯбро барангехтанд ва се посбони зиндону чанд зиндонӣ, аз ҷумла аъзои ҳизби Наҳзатро куштанд. Ба гуфтаи мақомот, дар ҳодиса дар умум 32 нафар ба ҳалокат расиданд. Мақомоти Тоҷикистон рӯзи гузашта гуфтанд, ки дар миёни кушташудаҳо Саттор Каримов, узви раёсати ҳинид, Саид Қиёмиддини Ғозӣ, собиқ узви раёсати ҳинид, низ ҳастанд. Ҳар ду нафар бо гуноҳи терроризм ва ё хиёнат ба ватан ба солҳои тӯлонии зиндон маҳкум шуданд, вале ин иттиҳомотро беасос ва дорои ангезаҳои сиёсӣ меноманд. Дар баёнияи ҳизб омадааст, ки барои равшан кардани ҳодиса ҳинид талаб мекунад, ки гурӯҳи таҳқиқотии мустақил бо ширкати созмонҳои байналмилалӣ, аз ҷумла Салиби Сурх ва хабарнигорони мустақил ташкил карда шавад, то ҷузъиёти ин ҳодиса дақиқ баррасӣ ва ба мардум расонида шавад. Рӯзи гузашта теъдоде аз кушташудагон дар ошӯби маҳбаси Ваҳдатро ба хок супориданд. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон дирӯз рӯйхати зиндониёнеро, ки дар ошӯб дар зиндони ноҳияи Ваҳдат кушта шуданд, нашр намуд. Бар асоси ин феҳраст, дар ин ошӯб 18 нафар, ки бо гуноҳи узвият дар гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ зиндонӣ шуданд, ба ҳалокат расиданд. Се нафаре, ки дар ин ҳодиса ба ҳалокат расиданд, узви ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ буданд ва бо гуноҳҳои терроризм ба зиндон маҳкум шуданд. Дар феҳраст ҳамчунин номи се нафар ҳаст, ки ба гуфтаи мақомоти интизомӣ узви гурӯҳи Ансоруллоҳ, як созмони ифротгарои мамнӯъ дар Тоҷикистон буданд. Се кушташудаи дигар бо гуноҳи узвият дар Ҳаракати Исломии Туркистон дар зиндони Ваҳдат нигаҳдорӣ мешуданд. Ду нафар барои дуздӣ ва қочоқи маводи мухаддир дар ин зиндон ҳукм адо мекарданд. Мақомот мегӯянд, дар бетартибӣ дар маҳбаси Кирпичный, воқеъ дар шаҳри Ваҳдат, 29 маҳбус кушта шудааст. Ҳамчунин дар ин ҳодиса се корманди маҳбас ҷони худро аз даст доданд. Зимнан, бинандагони азиз, рӯзи гузашта ҳам дар барномаи хабарӣ ва ҳам дар гузориши алоҳида ҳамкорони мо талош карданд, ки мавзӯи ошӯб дар маҳбаси Ваҳдатро барои шумо равшану возеҳ нишон бидиҳанд ва шумо имкон доред, ки ин гузоришро чӣ дар шакли алоҳида ва чӣ дар барномаи хабарӣ тамошо кунед. Ва бояд бигӯям, ки то имрӯз Яъне дар муддати тақрибан як шабонарӯз, агар хато накунам, 400 ҳазор нафар танҳо барномаи хабарии дирӯзаро тамошо кардааст. Ва агар шумо низ хоҳиш доштед, метавонистед ин барномаро бубинед. Хуб, рӯзи 20 май президенти Тоҷикистон бо вазири корҳои хориҷии Чин мулоқот намудааст. Ба навиштаи дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурӣ, дар ин дидор Эмомалӣ Раҳмон бо Ван И ҳамкориҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи ду кишварро матраҳ намуданд. Вазъи феълӣ ва дурнамои муносибатҳо дар бахшҳои сиёсат, иқтисодиёт, тиҷорат, энергетика, роҳу нақлиёт, кишоварзӣ, саноат ва маорифу фарҳангу технология аз мавзӯи суҳбати дутараф будааст. Ҳамчунин, ба навиштаи хадамоти матбуотӣ, дар ҷараёни мулоқот ба тақвияти ҳамкориҳои байнидавлатӣ дар доираи ташаббуси «Як камарбанд, як роҳ» ва афзун намудани ҳаҷми сармоягузориҳои Чин ба иқтисодиёти Тоҷикистон таъкид карда шуд. Бори дигар дуруд мефиристам ба ҳамаи он азизоне, ки ҳамин лаҳзаҳо ба пахши мустақими мо пайвастанд ва ман, Шаҳлои Гулхоҷаро, аз Озодӣ Видео, канали Радиои Озодӣ дар Ютуб тамошо доранд. Ва бори дигар ёдовар мешавам, ки навиди бомдодае, ки мо як соат пеш сабт карда будем, бо сабабҳои номаълум барои мо, ба қавле, аз Ютуб ғайб зад ва мо тасмим гирифтем, ки бори дигар барои шумо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро бигӯем. Ва ман бо хабарҳои ҷаҳонӣ идома медиҳам суҳбатро ва баъдан боз ба хабарҳои Тоҷикистон бармегардам ва аз ҷумла дар бораи қурби рубли русӣ низ бо шумо суҳбат хоҳам кард, ки нисбат ба рӯзи гузашта андаке болотар рафтааст. Ва умедворам, ки то охири суҳбат моро ҳатман, чун рӯзҳои ҳамеша, ҳамроҳ хоҳед буд. Созмони Милали Муттаҳид аз лаҳни шадиди паёмҳои Амрико ва Эрон нигарон буда, ҷонибҳоро ба оромӣ даъват кардааст. Дар авҷи ташаннуҷ миёни Вашингтон ва Теҳрон рӯзи 20 май президенти Амрико Доналд Трамп дар шабакаи Твиттер навишт: «Агар Эрон мехоҳад ҷанг кунад, ин расман хатми Эрон хоҳад буд». Вазири корҳои хориҷии Эрон Муҳаммад Ҷавод Зариф паёми Трампро аз эътибор соқит дониста, ба президент машварат додааст, ки ба Теҳрон таҳдид накунад. Созмони Милали Муттаҳид ҳамчунон аз партоби мушак ба минтақаи сабзи Бағдод, ки дар 500 метрии сафорати Амрико ба замин бархӯрдааст, нигарон мебошад. Созмони Милали Муттаҳид ҷонибҳоро ба оромӣ даъват кардааст. Ва хабари дигар аз Созмони Милали Муттаҳид ин аст, ки дирӯз Шӯрои Амнияти созмон дархости Русияро, ки талаб дошт қонуни нави забон дар Украинаро баррасӣ кунад, напазируфт. Аз миёни 15 кишвари узви Шӯрои Амният ҳамагӣ чор давлат пешниҳоди Русияро дастгирӣ намуданду халос. Пешниҳоди Русия замоне матраҳ шуд, ки дар Киев президенти нави Украина Владимир Зеленский савганди раёсати ҷумҳурӣ ёд кард. Ҷонатан Коҳен, иҷрокунандаи вазифаи сафири Амрико дар Созмони Милали Муттаҳид, гуфт, пешниҳоди Москав як кӯшиши возеҳи вуруди халал ба интиқоли осоиштаву демократии қудрат дар Украина мебошад, ки имрӯз мо шоҳиди он ҳастем. Ва акнун, тавре гуфтам, бозам бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон. Мақомоти расмӣ дастур доданд мақбараҳои бузургеро, ки дар оромгоҳҳои Тоҷикистон бидуни иҷоза сохта шудаанд, вайрон кунанд. Тафтиши оромгоҳҳо ва қонунӣ будани бунёди мақбараҳоро раёсати навтаъсиси назорати замин дар Додситони кулли Тоҷикистон якҷо бо кормандони кумитаҳои замин ва ҳукумати ноҳияву шаҳрҳо анҷом медиҳанд. Як мақоми расмӣ дар вилояти Хатлон, ки ба ин кор машғул аст, ба Радиои Озодӣ гуфт, бисёре аз оромгоҳҳо санад надоранд ва дар баъзе шаҳру навоҳии сокинон заминҳои киштро ба гӯристон табдил доданд. Дар баъзе ҷойҳо, ба қавли ӯ, сокинон замини қабристонро ишғол карда, хона сохтанд. Ин масъул рӯзи 19 май дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, зимни тафтиш маълум шуд, ки ҳеҷ яке аз мақбараҳо дар вилоят санади расмӣ надоранд. Бар асоси қарори ҳукумат дар бораи тартиби нигаҳдорӣ ва истифодаи қабристонҳо, фақат мақбараҳое бояд ҳифз шаванд, ки аҳамияти таърихӣ доранд. Дигар мақбараҳое, ки ҷои зиёдро дар гӯристон ишғол карданд ва агар соҳибонашон аҳамияти таърихӣ доштани онро исбот накунанд, бар асоси қонун вайрон карда мешаванд. Мақбараҳое, ки хурд ҳастанд ва ҷои зиёдро нагирифтанд, шояд боқӣ монанд, гуфт вай. Пас аз ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон афроди доро болои қабри падару модарони худ мақбараҳои бузурге сохтаанд, ки ба гуфтаи мақомот санади расмӣ надоранд ва ба талаботи меъморӣ ҷавобгӯ нестанд. Ҳоло дар Тоҷикистон сохтани мақбара дар болои гурро манъ кардаанд. Маъмулан дар садсолаҳои гузашта мақбара болои гури рӯҳониёни шинохта бунёд мешуд, ки ҳукумат ҳоло онҳоро мероси таърихи фарҳангӣ эътироф мекунанд. Чунин мақбараҳо, ки таърихи садсолаҳо бештар доранд, дар бисёре аз шаҳру навоҳӣ дида мешаванд ва макони зиёрати мардуми эътиқодманд ҳастанд. Аммо замони ҷанги шаҳрвандӣ сохтани мақбараҳои шабеҳ ба мақбараҳои қадим болои оромгоҳи волидайни афроди сарватманд муд шуд. Соли 2017 қарори ҳукумати Тоҷикистон дар бораи тартиби нигаҳдорӣ ва истифодаи қабристонҳо тасвиб шуд, ки бар асоси он қабристонҳо ва шеваи дафн танзим мешавад. Ба ин тартиб, мувофиқи ин қарор, андозаи як қабр набояд аз 2 метр дарозӣ ва 1,5 метр паҳно бештар бошад. Санги хотиравӣ болои гурҳо низ набояд аз 1,5 метр баланд бошад. Дар Тоҷикистон дар як соли охир шумораи мактабҳое, ки таҳсил дар онҳо ба забони русист, даҳ адад бештар шудааст. Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон ин афзоишро ба зиёд шудани ниёзи толибилмон ва волидони онҳо бастагӣ медиҳанд. Ин дар ҳолест, ки аҳолии русзабон дар Тоҷикистон ақаллиятҳои камшуморро ташкил медиҳанд. Аммо масъулон мегӯянд, талабот ба таҳсил бо забони русӣ солҳои ахир аз ҳисоби мардумони бумӣ зиёд мешавад. Аз ҷумла Абдураҳмон Гулов, раҳбари Раёсати омор ва ахбори Вазорати маориф, гуфт, айни замон таълим дар 26 мактаб дар Тоҷикистон комилан ба забони русӣ сурат мегирад. Ҳамчунин дар 185 мактаби дигар таҳсил бо ду забон аст. Хуб, зоҳиран, зиёд будани ниёз ба мактабҳо ва ин чун ниёзҳо бароварда нашудааст, эҳтимол меравад, ки мактабҳои таълимашон ба русӣ дар оянда дар Тоҷикистон бештар шаванд, зеро падару модарон дар Тоҷикистон беш аз пеш мехоҳанд фарзандонашон бо забони русӣ таълим бигиранд. Ва қарор аст, Русия бо дархости Тоҷикистон дар шаҳрҳои Душанбе, Турсунзода, Бохтар, Хуҷанд ва Кӯлоб панҷ мактаб бисозад, ки таълим дар онҳо бо забони русӣ сурат хоҳад гирифт. Ҷониби Тоҷикистон ҳамчунон барои таъмини мактабҳои русзабон бо китобҳои дарсӣ аз Русия кӯмак хостааст. Афзоиши таваҷҷӯҳ ба забони русӣ ҳамчунин ба бештар шудани майли шаҳрвандони Тоҷикистон барои кӯч бастан ба Русия ё ҳадди ақал муҳоҷирати мавсимӣ ба ин кишвар низ бастагӣ дода мешавад. Зимнан, соли гузашта, яъне соли 2018, Русия бо дархости Тоҷикистон 55 нафар муаллимони забони русӣ, риёзиёт, химия ва биологияро барои таълим дар мактабҳо фиристод. Қисме аз маоши онҳоро Тоҷикистон ва қисмеро Русия пардохт мекунад. Ва, бинандагони азиз, як хабари варзишӣ низ ҳаст. 11 футболбози гурҷистонӣ бо иттиҳоми даст доштан дар тақаллуб ба ҳабс гирифта шуд ва дар ҳоли собит шудани гуноҳашон имкон доранд, ки муддатеро дар зиндон сипарӣ кунанд. Хадамоти амнияти давлатии Гурҷистон 20 май гуфт, ки ҳашт футболбози феълӣ ва се футболбози собиқ бо иттиҳоми даст доштан дар қувваозмоиҳои маслиҳатӣ ба ҳабс гирифта шуданд. Панҷ нафари онҳо дар дастаи Вит гурҷистони шаҳри Тбилиси ҳунарнамоӣ мекунанд. 19 май ин даста қувваозмоӣ бо дастаи Динамо Батумиро бо ҳисоби 2-0 бой дод. Муфаттишон ҳамин қувваозмоиро ҳам тафтиш доранд. Бозингарони лигаи поёнии футболи Гурҷистон ҳам мавриди иттиҳом қарор доранд. Мақомот мегӯянд, як гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ бо ваъдаи пора бо 34 000 доллар барои ташкили натиҷаи лозимии қувваозмоӣ ба футболбозон муроҷиат кардааст. Навори видеое, ки дар он ҳосилҳои лозимии қувваозмоӣ ва гирифтани пул ҷой доранд, намоиш дода шудааст. Бар пояи қонунҳои Гурҷистон, дар ҳоли собит шудани гуноҳи футболбозон, онҳо аз 4 то 6 сол зиндонӣ хоҳанд шуд. Ва чун ҳамеша дар поёни суҳбат бинандагони азиз рӯ меорем ба қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон. Тавре гуфтам, қурби рубли русӣ андаке болотар шудааст, яъне чанд дирам. Имрӯз 1 доллар 9 сомониву 43 дирам аст, 1 евро 10 сомониву 53 дирам ва 1000 рубли русӣ баробар аст ба 146 сомониву 30 дирам. Бо сипос аз якояки шумо, бинандагони бениҳоят азиз, ки дар ин субҳи содиқ моро тамошо мекунед. Ва Шаҳлои Гулхоҷа будам дар ин чанд дақиқа ҳамроҳи шумо бо хабарҳои тоза дар навиди бомдоде, ки хушбахтона ё мутаассифона бори дуввум аст, ки сабт мешавад. Ва бори дигар ёдовар мешавам, ки барои мо аҷиб аст, ки чаро аз Ютуб навиди бомдодии мо ғайб зад. Ва мо ҳамчунин кӯшиш мекунем, ки дар суҳбатҳои баъдӣ барои шумо хабарҳои тозаро бирасонем. Ва фаромӯш накунед, ки қарор аст ҳамкорони мо ҷузъиёти бештарро дар бораи ошӯб ва суҳбат бо наздикону пайвандони кушташуда дар зиндони Ваҳдат барои шумо пешниҳод кунанд. Ва мо талош мекунем, ки то барномаи хабари ин гузоришро барои шумо нишон бидем. Ва агар шумо низ хабар, акс, видеое доред ва мехоҳед дар ихтиёри Радиои Озодӣ бигзоред, пас дарҳои мо барои шумо боз аст, рақамҳои мо барои шумо боз аст ва метавонед бо мо ҳамкории бештар дошта бошед. Бо сипос ба якояки шумо барои таваҷҷӯҳатон, барои вафодориятон ва то суҳбати камтар аз 3 соат дигар рӯзи хуб дошта бошед.